фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зоирзода Муътабар Яздонӣ аз вазифаи судяи суди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан озод карда шавад. Раҳматзода Тоҷиддин Раҳмат аз вазифаи судяи суди вилояти Мухтории Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 31 марти соли 2021. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 марти соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ализода Самариддин аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.